кӯдакони ғайриодие ки бовар намекунанд ки вуҷуд дошта бошанд. Дар дунё одатан инсонҳо бо ҳамдигар монанд мешаванд, аммо боз ҳастанд касоне ки бо баъзе хусусиятҳояшон аз дигарон фарқ доранд. Пас бо мо ҳамроҳ бошед то баъзе аз онҳоро бинем. Аммо пеш аз сар кардани барнома лайк мондан ва обуна шудан дар каналро фаромӯш насозед ва мо барномаро сар мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. боязид ҳусейн ин кӯдак ба шакли ғайриоддӣ ба дунё омадааст. дар вақти таваллуд ӯ ба бемории пирӣ барвақти гирифтор буд. ин беморӣ ӯро аз сину соли худаш чандин баробар калонсонтар нишон медиҳад. масалан дар ин ҷо боязид 6 сола аст, аммо ба мусафеди 60 сола монандӣ дорад. ӯ аз дарди устуғон ва мушакҳо ҳам ранҷ мебарад. табибон мегӯянд ки ӯ зиёд зинда мондан наметавонад, зеро эҳтимол аст ки ба сактаи шадиди дил гирифтор шавад. шарлот крисида ин кӯдак хурдтарин кӯдаки дунёст. ӯ бо вазни 500 грамм ва қадди 20 сантиметр ба дунё омадааст. ин аз сабаби як бемории генетикӣ будааст. бо вуҷуде ки ӯ 11 сола аст, аммо аз ҳам сину солонаш хеле хурдтар ба назар мерасад. табибон мегуфтанд ки ӯ ҳатто наметавонад то яксолагӣ зинда монад, аммо хушбахтона то ҳол зиндагӣ мекунад ва бо кӯмаки падару модари меҳрубонаш зиндагии хубе ҳам дорад. шарлот дар чандин барномаҳои телевизионӣ ҳам иштирок кардааст ва ӯ хеле меҳрубон ҳам ҳаст ки ҳар касеро бинад бо он меҳрубонона муомила мекунад. тайс бо бемории ғайриоддие ба дунё омадааст ки бинӣ надорад. табибон 2 сол бо ҷароҳатҳои гуногун ва табобати пай дар пай тавонистанд ки ӯро табобат кунанд то вақте ки дар рӯяш бинӣ пайдо шуд, аммо боз ҳам бинияш дуруст кор намекунад. табибон хавф доранд ки тайс ҳисси бӯияшро пурра аз даст медиҳад, аммо бо вуҷуди ин ӯ то ҳол мисли ҳар кӯдаки ғайриоддии дигаре зиндагӣ дорад. ҷулиан остро ҷулиан кӯдаки 15-солаи руминиягист. ӯ аз замони кӯдакиаш машҳур буд. бо вуҷуде ки ҳоло хурдсола аст, аммо баданаш обу тоб ёфтааст. ин аз он сабаб аст ки ҷулиан аз аввал ба варзиш бисёр машғул мешуд. ҳар ҷавоне орзу дорад ки бадане ҳамчун бадани ӯ дошта бошад. александра санг ин духтар хусусияти генетикии аҷибе дорад. ӯ аз сини солаш хеле хурдтар ба назар мерасад. бо вуҷуде ки баданаш чун бадани як ҷавон духтар аст, аммо чеҳрааш мисли чеҳраи кӯдак хурд аст. александра худ ҷавондухтари 14-солаест ки ӯро бо ин хусусияташ бисёр масхара мекунад, аммо худи ӯ иродаи мустаҳкам дошта ба ин масхара карданҳо таваҷҷӯҳе намекунад. бо дӯстонаш муомилаи хуб дошта дар шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур ҳам ҳаст.